ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, шахсиятҳое ки савду таҷира ҳаррӯза тамошо мекунед. Имрӯз 26 декабри соли 2025 сол навори хонаҳо, заминҳо ва квартираҳои арзон дар канали Савду ТЖ пешниҳодтон мешавад тамошо кунед. Баъдан дӯстони азиз, барои қабули реклама шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки хулоса барои реклама дорен дар WhatsApp рӯй кунед, мо рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. Хулоса ки дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем ки савдо карда кортона тамом кунем. Таги комментара видео чизе дар корай, хона, замин, мошин, чизе ки дар кортона комментара кунед. Хонаҳотона видеонавор карои кунед, адресоша пир нависен, рекламаи хушрӯ мекунем, фурӯшта мегзорем. Навора шурӯъ мекунем, лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунед, видеоро тамошо кунем бачаҳо. Дӯстон, Telegram канали Савду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. Биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. Маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Савду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд, соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. Хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. Фақат аз думи канали Савду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. Худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин замини равонкардагӣ. нафарое ки аз Ваҳдат замини арзон хоҳиш кардем, замин бо битони рехтагӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷалчит мега Суфиёни 3 6 сотиқ замин дора, 4 дар хона битонаш рехтагӣ тайёрай, ҳуҷҷатҳо мега 100%, қарор сертификат дора, мактаб наздикиштай, масҷиду магазин дуртарай, об ба насос мемониш миёраш, свет надора, як ҳамсоя мега ҳози зиндагӣ дора, зиндагӣ мекуна. хоб нархаш 80 000 сомон. дӯстони азиз, мардам замино беҳад қимат шидестай, ин шахсиятда ай сабаби сум лозим будан арзон мон ки савдошо занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии арзон равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур дар 9 километр деҳаи Болошаҳр 5 хона 3 сотиқ замин 490 000 нархаш. ҳуҷҷат, нақша, лоиҳа қарор дора. хулоса харидор боша бо пули документоша мегзарем. ягон сум 9 километр Аманал деҳаи Болошаҳр. аз Аманал ба мошин мега 4 минута роҳ то хонара. 5 дар хона, кухни, ҳаммом, ошхона, оғул, 3 сотиқ замин, 5 дар хона, нарх 490 000 сомон бо муомила дора. нафарое ки аз Аманал ҳамин территория хонаи назди ҳавлигии арзон кофтесен, ина аз думи канали мо Савду ТЖ метонен ба дили пир муроҷиат бикунед. бачаҳо азиз, Савду ТЖ ки тамошо мекунен, қабул мекуна, реклама карда пешниҳоди шумо мекуна. бачаҳо азиз, ба ҳам хотир чизе ки равон мекунен, адресоша пира нависен, хонаҳотонро видеонавори фасон хушрӯъ карда рой кунен, ё ки рафта аз пеш хидмот навор кунем, беҳтарин кор мешавад. бачаҳо, ба ҳам хотир дар рафти тамошои наворо не толка ирӯза 26 декабр все ҳама вақт дастгирии наворо кунед, лайкотона гузорен, подписатсияро фуромӯш накунед. бачаҳо, ҳами Савду ТЖ, Савду ТВ чӣ меҳнатҳое мекуна, чӣ наворое мекуна, ҳамаш ба хотири мисол тамошо кардани харидоро. ҳай дӯстон,
бародарон, мегзарем ба сеюмин замини равонкардагӣ ва шахсиятҳое, ки аз пеши мошинбозори ноҳияи рӯдакӣ замин хоҳиш карден, пас қабулш кинен. 3 сотиқ замина 250 000 мега бачаку. ҳуҷҷатҳош 100%, сертификат, техпаспорт, легализатсия дора. об 2 лини дора мега, 2 лини об, 1 линияш 2 соати саҳар ҳастай, саҳар бегоҳ. Лини дуюм боша агар 8 соат мея мега. Светш постоянный, аз ҳами хонамон гирди хона маҳкам 3 сотиқша мега ҷидо када 250 000 да мефурӯшам. ай сабаби ки бениҳоят важни бадай ба он хотир савдода гузоштем. шахсиятҳое ки харидорен, ина рақамҳои соҳибхона, соҳибмулк, телефон, ватсапш занг бизанен, бигӯен ки мо аз канали Саудо ТЖ тамошо кардем. ва дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи рӯдакиай, дар гардиши Ленинградай. Духонага масоҳати 43,32 квадратни метрай. Доми мо 18 этажа, хона дар 8 этаж қарор дорад. ҳамин хонае ки тамошо кестен дар 8 этажай, масоҳати 43,32 квадратни метр, 355 000 сомон муомилаш катӣ. ду рақам дасти ватсап занг занен. хона 70% тайёр, аз ҷумла шпаклёвка кардагӣ, падабои тайёр кардагӣ, тиреза дар часпондагӣ, бачаки азиз, дари главни ва тирезаҳо часпондагӣ, хуб монтаж кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, стяжка кардагӣ, оби отопление ё мисол шлангош гузарондагӣ тайёрай. шахсият дастум дар кор 355 000 муомилаш қатия. фақат аз уми канали Саудо ТЖ занг занед. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи рӯдакӣ, дар гардиши Ленинград, духонагаи 53,40 квадратни метр, дар 6 этаж, доми 18 этажа дар 6 этаж қарор дорад. 415 000 сомон нархаш. ешама ҳамин шахсиятай ду рақам дасти ватсап гузоштагем, занг занем, бигӯем ки мо аз канали Саудо ТЖ тамошо кардем. ҳамин хона ҳам дӯстон тирезаҳо часпондагӣ, дари главни часпондагӣ, стяжка кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, турбои отопление гузарондагӣ тайёр, монтаж, сантехник ҳамаш кардагӣ. 70% тамом кардиянша савдош мекунад 415 000. ана бо далши хитон ҳамроҳи соҳибхона занг бизанен, бигӯем ки мо аз канали Саудо ТЖ тамошо кардем. Саудо ТЖ ки баъри шумо навор мекунад, не ки шумо лайкотона намегзорен. майра медонам 100%. аввал хуб буд, пештар ҳами навораи мо лайкҳоро бисёр мегирифт, не ки дани момент лайкотон камай. нафарое ки хушобаҳолтон чашмотон чор тамошо кестен, ҳамин тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, лайкай ҳамира шумо мондагӣ нестен, ман гарантия метам. як бор нигоҳ кунед, ҳамин лайкотона гузорен, ки ҳамин навораи мо тоб рававо. ҳамин нафарое ки ба як мақсаду умед хона равон карданд, ҳамин хонаҳо соҳибошона биёбад. бачаи азиз, лишним ба ҷои шумо мешидам, ҳамон лайка межихидемда далши навора тамошо кардан мегирад. ва дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки духонага квартираҳай, дар 8 этажай, масоҳаташ 51 квадратни метрай, дар шаҳри Ваҳдат, дар Карасинка қарор дорад. ҳамин Карасинка ҳам дар сентри Ваҳдатай, бачаи азиз. сена 444 000 сомон бо ремонти замонавӣ. некиёли чӣ меган, инами ҳолат кардагиян, гардиши чап, хуб чавпая мега, дар 8 этаж қарор дорад, бачаи азиз. дута тиреза дорад. ремонт нигоҳ кунен, дизайн, фасон хушрӯ, евромонтаж, мебел, хулоса хона беҳад ҳолати зур. ина шахсиятое ки харидорен 444 000 51 квадрат, тембори дар Карасинкаи шаҳри Ваҳдат қарор дорад.
занг бизанед, иншоалло ки беҳтарин хона дар беҳтарин дом қарор дорад бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. Сеҳуҷрага квартира дар чорум этаж бо масоҳати 60 метри квадратӣ, шаҳри Турсунзода, Регар, дар якум микрорайон қарор дорад бачаи азиз. 345,060 квадрата, сехонага, ремонти замонавӣ, 345,000 сомонӣ. рақамаш рӯи экрани шумо ахираш 4224. фурӯши квартира дар якум маҳалла, сеҳуҷрага, чорум этаж, 60 квадрат. хуб, ремонтош хайре евроремонт, наздикии мактаб, наздикии садиқ, наздикии ресторани лаззат, чакра, клиника, бениҳоят мегам месташ зур. ҳай ремонтошам бад нест, фасон кардагӣ. ҳамин 60 квадрата ба ҳамин ремонт агар дар душанбе мешид, бо беҳад зур мешид. Лекин хай душанберо медонем бачаҳоз ки ҳамин нарх намо бениҳоят қимат, ҳай бо рӯз то рӯз қимат шидеста. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Навобод мега, шаҳраки Навобод, айни Гарадог мега, шаҳри Душанбе. хуб, дуҳуҷрага квартира дар сеюм этаж бо масоҳати 56 квадрат савдо мешавад, 420,000. бо чизу чорааш, духонага бо чизу чорааш, чизе ки дар видео дар сурат дидесен. хона дар Гарадог қарор дорад, савдо мешавад 420, бо муомила карда мешавад. дӯстон, лайкҳое ки дар тарафи дасти чап мондагӣ, ман дар ҳар як навор дубор мегум. шарти қозӣ мега то 3 бора, нек аймо 2 борай. ҳамин наворда лайкотонро гузорен, тарафи дасти чап лайк мондагӣ. нигоҳ кунед, мондагӣ нестем бачаҳо. ҳамин лайкҳои шумо зиёд шава, иншоалло наворот тоб мерава, хонаҳо савдо мешава. чизе ки дорен дар WhatsApp маро кунед. Дар аввал, дар охири навор мондагим. муроҷиат кунед, худо хоҳад навори фасонш мекунем, дар якчанд сайтҳо реклама карда фурӯшта мегзорем. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. ана нуҳум квартира дар ҳамин дом қарор дорад бачаҳо. ин дом бошад дуҳуҷрага квартира дар панҷум этаж, масоҳати 50 квадрат, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Рӯдакӣ. сена 420. духонагаи фурӯшӣ дар панҷум этаж, доми тайёр, об свет доимӣ ва канализатсияи шаҳрӣ дора. мактаб Садиқ дар наздикии бино қарор дора. бино дар ҷои зур қарор дора. ремонтиш фасон замонавӣ кардагӣ. 420, 50 квадратный метр, дуҳуҷрага дар панҷум этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. ана дӯстони азиз, ирӯза навори мо ҷамъбаст. чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондум. ана бо далчи барои қабули реклама WhatsApp мондум. нигоҳ кунед, дидесен ахириш 9997. рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегзорем. зиндаву сарбаланд бошед дӯстон. раҳмат ки наворои савдотиҷара ҳаррӯза тамошо мекунед. агоҳ худо хоҳад навори мошин